бозии дастаҳои Локомотив Помири Душанбе ва Регар Тадази Турсунзода дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Рӯдакӣ ҷолибу диданӣ сурат гирифта, бо ҳисоби 4-2 ба фоидаи Регар Тадаз хотима ёфт. Дар қисми аввали дидор футболбозони Локомотив Помир бо задани 2 гол пешсаф гардиданд. Голи аввалро Шафқат Ётам аз дастаи Регар Тадаз дар дақиқаи 14 зад, аммо баъди ин талошҳои бозингарони Локомотив Помир самар овард. Дар дақиқаи 22 Эмомалӣ Аҳмадхон ҳисобро баробар кард. Дар дақиқаи 34 бозингари дигари Локомотив Помир Ҷонибек Шарифов ба задани як голи дигар даст ёфта тимашро пешсаф намуд. Аммо футболбозони душанбегӣ дар идомаи рақобат бартарии худро нигоҳ дошта натавонистанд. Шафқат Ётам дар дақиқаҳои 59 ва 63 ду маротиба дарвозаи Локомотив Помирро рахна карда дар ҳисобаш хетрик сабт намуд. Ба бозии мазкур Иброҳим Зоҳиров нуқта гузошт. хотиррасон мекунем ки дар ҷараёни қисми дуюм бо сабаби қоидасти тезӣ довар ба Шарифбек Раҳматов аз Локомотив Помир ва Шафқат Ётам аз Регар Тадаз корти сурх дода аз майдон берун кард. Аммо акнун Регар Тадаз ба даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистонро хат гирифта бо Равшани Кулоб майдондорӣ мекунад. дар бозии дигари даври чоракниҳоӣ дастаи Старафшан Куктошро дар задани силсилазарбаҳои 11 метра бо ҳисоби 5-4 шикаст дода ҳарифи дастаи Хатлон гардид.